Ассалому алейкум бардаро, подписчикои канали Топ Мошина Макаса созен хубен зинда ва сарбаланд бошед. Мисли вақтамон дар хизмат шумо қарор дорем мошинбозори шаҳри Душанбе да бардаро. Имрӯз 11 октябр, имрӯз шанбе бардаро, мошино бисёр омадаган. Мақсад аки пага якшанбе меоем ба навор мегирем. Мақсад чӣ бугум пага якшанбе ҳар шаҳр ноё мошин бисёртар медора бо нархҳои арзонтар сёмка мекунем. Имрӯз нарх наво гарени бад қимата не ки старатса кардем бардаро мошинои арзон арзанда партагем барои шумо. Шумо чикор мекунед? Кадоми меҳмон нестем будои подписатсия кунед, зангулачаи канала давсионед то ҳар як навори ма мепартон шумо хабардор шавед. Бардаро лайкҳоро бизанед. Чанд қа лайкҳо зиёд мешаванд, ко обу рихтона қарсак шербача иди тараф мешавад. Бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо старт бозии бурднок рафтест, яки миқдори чиптош гарени камай 10999 дона ҳеҷ я сеташо ҷоиза сатай дига конвертои пулия ош шаватон ҳаматон да омад бидре ҳеҷ не намин навор 2000 3000 ба камиш просмотр бигира бардаро ҳаматон даҳтаи ятаи бихарем партин обуруи хитона диде ки дар насиби нахай мошинчой пачка миёй мегириш мерай ҳаматон да омад бурдбори хоҳонем бахшиш ки дар байни ана гуфти гапо наворо рекламачаи кормона як мемонем будрои тамошо кунен ҳаловат барен ҳаматон да омад зиндаву сарбаланд бошен ки ҷойда бошен набошен обод бошен. Марҳамат бардаро, боз як Opel седанчаи навбатӣ нархи дастрас солаш 1995 сол бардаро ҳуҷҷат сол надора ака надора ҳуҷҷат утилам надора утил карда метена утил карда медоад тана шиша краска талаб не 4 диска калпак заводской тана шиша краска талаб нест. Марҳамат ҳолати тараф свет чанд свети хадавай бутулка свет бардаро. Марҳамат атсекои қафош ана қафош нозада чашкош хеле ака чашкош неки варид надоштай бардаро. Марҳамат як ҳолати ана шумо мебинем. Марҳамат як ҳолати ана салон шумо мебинем. Марҳамат як ҳолати салон шумо салон светли неки салонак шуруб дай бардаро потолокш тоза. Марҳамат ҳолати обшивко коробка боша механик неки салонуз на самандели зинда дай бардаро чихолакои зур доштай биё капоча вардор. Марҳамат як ҳолати моторша мебинем. ҳабиё мотори 1.6 простой. Марҳамат ҳолати фартуки пеш ба фикрим задагӣ дорау страшни нест бардаро стойкои ланҷироно хай ҷошдай қат хурдагия бо кадагианша баъди чашкашам тайёр кардагиам бардаро неки астални кузов пузов ҷош зур дай бардаро. нарх чанд сумака чанд 34 34000 сомон боз муомила мешавад. рақамота бугака 006 81 чанд 61 марҳамат рақамо зери наводай занг зани алоқада бурен. Марҳамат бардаро ана як караванчаи биқагитон ёфтум зиндаша бардаро мошини хуҷанда яка мега гарени тоза боз знаки болоша бинен гарени тоза мошина гарени яка қимат гуфтаистав старас академ як нархи дастрас мепартонем биёин савдо кунем пеш харидорӣ кунем равен як соли ровна ҳуҷҷат 96 сол мошин гарени тоза тана шиша краска талаб нест. Марҳамат ҳолати тараф ана 4 диска балон пачка ягла хела тана шиша краска талаб нест бардаро. Марҳамат ҳолати қафош қади қомати мошина десен чӣ хушрӯя. Марҳамат атсеко кузовиш неки зур дай ҷои чизош кафидагӣ нест бардаро раднои газ доштай то запаскаҳо дамократҳои ҳама чизои худаш бидай бардаро. балони калид шторка тури қафо. Марҳамат гулати тараф шумо мебинем. рамош кафидагӣ нест ая рамош кафидагӣ нест ака мега заводай. марҳамат ҳолати обшивко марҳамат ҳолати салон потолокшам тоза скамейкошам ба дизайни хушрӯ кардагиам бардаро дудари пеш электро регировка бакаҳои хулас дайра багаж ток прибоша бинем бо чихшрӯ коробка боша механик мошин дрна берна зури бад кадагия тайёрай мошини ака биё капочак шо ака люкам доштай бардаро. марҳамат ҳолати фартуки пеш марҳамат ҳолати фартуки пеш нозада бардаро чашко варид нест. мотор 1.6 бечковский яъне 1.6 простой заводской худш бардаро. нарш бошад 46000 монем таго 46000 сомон муомилаш кунем ака бо ака мега охирша 46000 монем хай биёем бо пеш савдо кунен харидорӣ кунен равен аккумулятори нав ҳамаш тайёр будай мошина мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. рақамота бугу ака 971 4 тана 22 чихали ака бурдига бугу 971 4 тана 22 марҳамат рақамо зери наводай занг зани алоқада бурен лайкова дастгиро бардаро фаромӯш насозед.
марҳамат бародаро бачаҳо пелзефиро хоҳиш кардан ина марҳамат гуфтан рафти бозора биззат я тозаи зур шабукобиё ина марҳамат соли 2001 мотори як гашт қаврғаям мошин сидқан навай бардаро гарени тоза ба кадом хотир рози ҳамаша дирнбери нишонтон метам камтар мошинча қиматай қиматам боша беҳиматай бардаро марҳамат як гидедан тана шиша краска талаб нест марҳамат як ҳолати қафошам бидем бардаро марҳамат ҳолати ин тараф неки скаменкои мошин салони мошин гарени зиндаи бардаро марҳамат як ҳолати багажшам бидем марҳамат атсекои кузуфи гарени зурай стойкои кафидаги нест начин маълума ки бор кашидаги нест скаменкои чоша бидем чӣ қадр тоза хушрӯ марҳамат як ҳолати салонша мебинем дар қафо электропакет обшивкоша бинем чӣ қадр дамаки хушрӯ скаменко дамаки зур истодагия салонш тоза тополикои радноиш бидай бардаро потолокшам тоза ира якҷоба қабкадаи чордар электро блокировка дар нимҷош хай камтак дайдаге вай ба хайра пробег чанд қай бо телефонмонак доштаи гап хабар коробка механик газ евро 4 чанд қа дора чанд қай пробегаш 146000 адои пробега товуш додаге бача электромобил да кам гаштаге ку марҳамат дулати фартуки пеш чашкош хай нозада мордай мошин тоза мотори як гашти қаврға мотори як гашт ира харидоршон зурай то консаниш кор мекуна 67000 сомон боз муомила мешава бардаро биё рақамота бугу хай мошин сидқан нава чизи нав ҳама вақт қимат мешава биё 934 25 марҳамат рақамо зери наводай зани алоқада бурӯй бисёри мардум рости савол метан ки намешава ками ноҷунбида гапзанӣ не шеринар мо агар наҷунбем агар кор пеш намерава марҳамат бародаро старт бозии 45 нави химона сар додем метонен айҳози чекотона партофтан гирен айҳози ҷоҳотона бигирен ки миқдори чиптоуже камуш мондагия чӣ хеле ки бардаро медонем бозии мо ҳар ҳафта гузаштаиса ба дастгирии беҳтарини шумо бардаро хаяко овозои моро аҳамият натем овозои мо камтар гирифтагия главни важни иҷава нестам важни шоҳҷоизотонай чӣ хеле ки медонем бардаро дар шоҳидии мову шумо старти бозии пешинамона гузарондем бо ранги ҳарвақта кадоме шоҳҷоизаи мара бурд мекунам мебарам дар дари хонааш мемонам овозои мара бардаро аҳамият натем овозои мо гирифтагия ҷама важни нестам важни шоҳҷоизаи шумоа сета шоҳҷоиза миқдори чипто гарени кам общи количествои чиптаи мо 3999 дона и чияй и состави ки ман мондагим одамо медонем бардаро то 5-6 количествора мемонанд метонен айҳози чиптоотона харидорӣ кунем бардаро ҳаматон омад ҳама каса газ метаҳем бисёри мардум мегӯянд ки чӣ ака мо чипта харидорӣ кунем осонай рақамои ватсапи мо бардаро ҷамъи 990 кунем 556 320 ин рақами ватсапи кори моай салом бинависен чектона партен автоматӣ иштирокчӣ бозии мо мешин бардаро масадқа дари бозии мо шумо сета шоҳҷоиза 120 конвертои пулӣ бардаро сечкачаи пеши бозор тай наве сиданчаи биқаги пеши бозор ваз 2107 32000 пробег дора мошин ай автосалон як даст гаштаги представид ки дагиҷои хеле састани дар бозор нестай шеринар мисол шербачама метонам ки брам да 10000 хали мошин бихарам не ки чӣ дар кор мошини кашоли рехтагира 32000 пробег нархш 20000 30000 сомона нест шеринар ба камиш ай 56000 сомон арзиш дорам ин олаф хитон медонед хай бисёри бардаро ай ман мошин бурд кардагиам медонанд чӣ хеле мошинои зуршон додагим то ҳозира хизмат кардесанд даже зорашон мекунам мегӯм ака клиентай намефурӯшиш нея мега ака хизмат дай мошин ба ҳамин хотир гапон надорум парто чека ози бардаро якм очира дирм берин мошиноро шумо фақат тамошо кунед роҳат кунед бисёри мардум хитон медонед ки дирнои мошинора нишон наметавад ба кадом хотир усуш махфия
неки дрын берын мотор лӯбои ҷӯша биёин айма қабул кунем. Шураҷон рафтем дрын берынори мошинора нишонте. Титри родной бидайда намурдем 07-ам дидем ки 12000 пробег дора пачкай. Салон ахай дидем хрошидагӣ надора оли ку даридагӣ паридагӣ усубеса. Ин 07чо ки мошинае ки ман шумо да мемонам ин мардами хеле мичтад мекунанд. Ҳама дар ҳайронанд ки та айгиҷо меёӣ ин мошинора. Ин ҳамаш ба хотири дастгирии беҳтарини шумоа. Ба ҳамин хотир чекапарто диди дар насиба нами 07ча шид омади айма бурдиша. Бародарам асадқа ай SBS кадана салом на чекапарто уже тамом автомати иштирокчии бозӣ мо меша миёи нами 07чара айма мебарӣ. Хулас инаи шоҳҷоизаи главни мо шумо мешавад шеринар ки ба 45 см соҳиби нами сечкачаи буқагӣ мешавад. Коробкаш автомат 4 дарш электро, обогрев сидени, асер, полни фул комплектация, лабовои антиблик. Бача ин сарсафи ки ман мондагим ягон зоти одами хеле мошинаи бақа намемонад. Ака медонам шербача айма S-класс нест, не ки обури ами сечкаи абёни ай S-класс та баланда. Ё не шербача гапум хатоае. Хато бошад дар комментария обязательно бинавис. Медонем ки ами састани дар бозор 75-80 таи 90 000 сомон ба камиша. Ба ҳамин хотир чекапарто уже автоматии мошинча ай хидат мешавад. Деди мебарам дар дари хона шербача мебарам меспорам. Дига нам хеле вақтат хиш негарди. Ҳамин навори мо бисёне 3000 лайк ва 5000 комментария бигира. Се каси шумора ман соҳиби 16 Pro Max мекунам рӯзи эфир. Ай эфир ҷидо мекунем насиб боша ба шоҳидии худтон рӯзи финал. Ҳамара ҷобаҷо мекунем. Се каси шумора ман соҳиби 16 Pro Max мекунам. Ба ҳамин хотир STBS наки шербача лайк комментария чизе дори газ бите. Дига STBS наки. Марамат бардаро боз як сиданчаи арзон нархи дастрас кадоми успед кард ош шавад. Хулас мошинча солона ҳуҷҷат дора, утил дора бардаро. Мошинча яка тайёра солш боша 1996 сол бардаро. Марамоз як голай тараф шавинем. Тана шиша краска талаб нест бардаро. Свечам спрайт света. Ака тариф кадеса ки мошинча бениҳоят тоза аз як ҳолати чашкош ҳаме бинем кафидагӣ дора ё надора. Марамат атсекои қафош нозада. Чашкош варид нест дидем бардаро чашко варид нест миёношам кафидагӣ нест. Кузуфш гарен тоза будай. Марамат ҳолати тараф. Як ҳолати анасалонша мебинем. Марамат ҳолати абшикор хай пластмаса ки ҷаш неста ба хайра ба фикрам ҳаст часпонда метатон бардаро. Потолоки аликантараи сиё доштаем. Марамат ҳолати абшикои пеш дайрабака коробка механик. Бё капо чойка. Марамоз як ҳолати моторша мебинем абиён мотор. Як ишаш простой ҳолати фартуки пеш нозада. Марамат ҳолати чашкои пеш. Хулас мотор коробкаш соза. Нарш боша бардаро 39000 сомон боз муомила мешава. Рақамота бугу ака. 97 06 61 66. Марамат рақамо зер намудай зан алоқа дабрӯем. Марамат бардаро Opel Astra G Caravan 2003 нархи арзанда арзон успед кне ош шава. Нарш гаренди дастрас бардаро. Ихали 70000 80000 90000 нест 2003 комплектация Enjoy бардаро. Хулас 4 диска балон selection ягла яхила тана шиша краска талаб нест. Марамат ҳолати тараф. Марамат атсекои қафош то шторка то турош ҳамаш ҷош дабдай бардаро. Марамат ҳолати тараф. Консонашам кор мекуна ка консонашам кор мекада ях. Марамат ҳолати салон, салонш тоза, потолокш тоза.
Gabnes, akada dar pesh elektra regrovka bakoi de tarafa mutu shtok pribor shabdun goldation kadagan zuribat. Коробка механик кондиционер мебель салон автоматофоной заводской худиш буда бардаро. Неки нархиш дастрас. Бия ка капочак шо. Марамаз як олати мотор шамне харидоро бошам бизани лайкора алқабри мотор як 616 бардаро марамат олати фартуки пеш чашкой пеш нозада хулас нақш боша бардаро 69000 сомон боз муомила меша рақамота биё бугу ака 901 60 63 99 марама рақамо зер навдай занзан алоқа даврон лайкова дастгиро бардажона шумо эҳтирома хоҳиш фаромӯш накунед. Марамат бардарои ҷон боз як Corolla Caravan навбатӣ соли 2006 сол нархи дастрас кадом юспед кад ош шава. Ин нархе ки мо гуфтесем бардаро чиста барои подписчикои канали топ мошина нархи дастрас зиро медонед ки 75-80 ҳазор нарх шуна 4 диска балонам заводскои ягла ахила бардаро танаш шак раска талаб не ҳуҷҷат сол надора як соли ровна 10 моҳ ҳуҷҷат дошта утилизатсия дошта тайёрай мошин. Марамат ҳолати қафош мошинча яка бернаш тайёр аз як ҳолати дирнш мебинем бардаро дар қафо электропакет марамат ҳолати салон лата салон потолок штоза 4 дар электро блокировка дар як тарафа мутуи сборкаи Европа бардаро климат контрол кондиционердор биё капочак шока насим биё капоти амира уйка биё ку марда калонсола гамнате марамаз як ҳолати мотор шамне абё мотор як гаҳашти ҳана дуал бардаро стили дуал бор ввт марамат ҳолати фартуки пеш нозада марамат ҳолати чашкош стили ҳана ввт биё акаҷон бахшия тараф бесака пушака нарш боша 65000 сомон боз муомила меша рақамо табугу ака раис рақамо табугу 903 00 7501 марама рақамо зер навардай занг зане алоқа даврои 65000 сомон боз муомила меша мошин гарен тозаи тайёра лайкора шумо фақат бизанед дастгириро фаромӯш накунед. Марамат бардаро боз як Toyota Camry D навбатӣ SK тоза нархи гарени арзон 900,000 мошин неси бардаро арзона кадом юспед кад ош шава шайнахели нархи даста дискачои Camry 6 полни SK тоза мошин просто соли 2000 чанд будака 2007 буди кити 2011 шидаги бардар неки нархшам ито арзонай нархи дастас кадом юспед кад оша фақат бардаро шумо лайкора бизанед номтон садқа лайкои шумо мезанем уда ягон чи фоида нест просто лайко чанд қазиё чидам қаб наворои мо бо пан меша бо дига бардарда танировка ҳуҷҷатош чанд қай як сола танировка дошта як сола ҳуҷҷат бача чид мефора 4 диска балонои Camry 6 дискои Camry 6 задаги танаш шак раска талаб нест. Марамат ҳолати қафош марамат ҳолати тараф ошак шава кадоми харидорӣ мекунад бардар дар қафо электропакет салон лата салон потолок штоза ха як сола танировка ҳуҷҷат дора гуфтем 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул мошин америкаи тозаи коробкаш боша автомат монитори Android бардаро биё ака капо чойка марамаз як ҳолати мотор шама мебинем бардаро нархи дастрас абё мотор 2.4 бардаро марамат ҳолати фартуки пешам нозада чашкош кафидаги варид нест нарх боша бардаро 82000 сомон боз муомила мешава биё рақамо табугу ака 900 61 6701 марама рақамо зер наводай занг зане алоқа дабрӯи марамат бардаро ҷон боз як мошинчаи навбатӣ бачаҳо хоҳиш кардан Toyota Camry 4 гибрид бардаро сборкаи японка бардаро гарени тоза нархи дастрасай кадом юспед кад ошава бардаро нархи ҳам дастрасай мошинча якан ҳам тайёр танировка ҳуҷҷат дора хулас мошинчаш тайёрай соз боша бардаро 2013 сафеди трёҳкомпонента чи сафеди трёҳкомпонент марамат ҳолати қафош неки нархи дастрасай бардаро харидоро боша алоқа дабрӯи марамаз як ҳолати салонша мебинем бардаро дар қафо мебел салон электропакет салоншам хушбак бардаро потолок штоза люкам доштай бардаро 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат режим важдени монитор калон климат контрол бардаро биё капочак шака уя эҷа биё бардаре марамат абё мотор 2.5 гибрид бардаро масъала гибридҳо шихел ака
ҳамаш 100% дар ҳолати фартуки пеш нозада японко чун тоза меоянд ба ҳамин хотир харид чун зура. Нарх боша бардаро 139000 сомон боз муомила мешавад кадом успед кад оша варианти алиш аст ё пули нақд вариантҳои алиша хай ака мега мебинем вариантҳоро биё рақамота бугу ака раис рақамота бугу 550 05 2305 марама рақамо зер намудай занг зане ватсап дорай рақамо ака ватсап дошта вариантҳо ду боша агар вариантҳои алиш вариантҳоро биген алоқа дабрем марамат бардаро ҷон боз як кемри навбати бачо кемри ду хоҳиш кардан кемри ди японка комплектация дигнисай бардаро гарени тозашай нархи дастрасай солш чанда 2007 ё ди японко медонем бардаро солошон ҳамин фақат 2008 2007 мешаванд бардаро максимали марамат олай тараф ҳасад накунед японко тозаам барои ҳамин харид чон хубай бардаро як нархи дастрас мемонем дар қафо мебел салон электропакет салон кожни салон чихолакои хушрӯ паталошам бад нест 4 электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат обогрев сидени климат контрол монитори системаи музика JBL дай бардаро бия капоча кишо ака биё авио мотор 2.4 мешаванд японко бардаро ҳолати фартуки пешне ки ноз зада буде чашко пумво ҳамаш зинда ҷошда нарх боша бардаро 85000 сомон боз муомила мешава рақамота бугу ака рақамои телефонта 875 4 та 8 17 марама рақамо зер намудай занг зане алоқа дабрем